Black Sound Firik Fit MC Shuri Hayoti mo Aniqtarash Hayoti mavita Yeah ҳаёти да гардиш то хурду морама михе моя ва хардамон хушбахт будем чихе у вақт ма фирдавс будам ту фоҳишаи раҳна будӣ ё бурӯ дошти у вақт бахта нарх надошти орзу мекардем ба хидмон ёдаш ба хайр бадай дар сотаги домтон мебурдамат бадхай паҳ аҷаб давра будишу мерафт чашмои сиёҳта натури иш буду вақт ки тара дилта сиёҳ кард диёфти баоната тақдира хидол нахостак ма ёфтум баонама у рафту гуфтум рост кам аст рибистия гуфтам қадами замон шиди бруки ҷинс футболка кетия мухе аром шиди дига агил барои вахи гӯшит намекард хирсанде сайнит бромада сар шид вақте мезадим зангит фалони дигонам буд фалохаши табор буд бад сар шидак ҷангомон ҳанӯз фақат разбор бад бақлак шиди ёд гирифти финти переда баонай навар номери бегона ғамумета накарера ишқи се соламон моди нуқта тамому хаорзу як раҳмон алишид бадита ҳар кас барои хидаш барқа сӯзонданак ба серфи ба бахлашка шикофту пеши ҳар мошинда қарзи хаволаи сагимиқ пушти дари майхона шаво соати якдил биё ростхона ҳаёта номардита чӣ ба да ҳаққим кади сабаб чӣ буд гуноҳам рехта гови чашми мардӣ дунё чӣ дунё ши додам ба эмон мекнабозӣ ты назмин ошиқша дига кас ки нарозӣ қош сиёҳи бахт сиёҳи там фурӯши беимоном значит гиряҳот бозӣ буд ки просто қатид мамонам ба кайфи хидат кайф фалон кади чандин одама ама рост када задам ба дод овардум олама чӣ ягане просто так будӣ қарепи қош сиёҳам уже як тона зиёд чӣ дурунда дуди гиёҳам ба баҳонаи мозги сарака чат кадан касал кард ҷони ма имрӯз қичоқи дига каса аваз кард мо мебинам ҳамаша даже кажди қадамта даже ай донишгоҳи пединистутам сиркаданта ай пишти чӣ буд гап заишам ай пишти ҳаромид ма агар табадид мебудум уқа суратҳои голи дама истодаги хедамнои интернет да машҳур ты касе ҳасти ки чашмота кардаги янкур дили чанд шоқи гарма кади чанд намуд нағма чӣ хеле будӣ набудӣ ради кайф набудӣ дама киртави изор алишид форма полиш кольница бурука бикаш то миёна тарангиш ки оиста рӯзе мешава рӯпарӯ дидани мо наздикай рӯзе ашки ҳақиқи табинам у рӯзмада идай